Opel Astra G солаш 2003. Мани намуди берунаи мошин, комплектатсияш инҷой мебошад. Мани намуд аз қафои мошин. Намуд аз қафои мошин. Ҳозир барои шумо аз дохили салон маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механик, CD плеер дорад. Пробегаш 392 ҳазор километр. Ҳозир боз барои шумо мефаҳмем. Мани ҳолати салони қафои мошин чӣ хеле ки дида истодаем. Мотор 1.6, простой, сӯзишворӣ газ бензин, газаш евро 4. Расход чандта? Расход газ киди? Расход 95 та. Расходаш 10 та газ ки 90-95 та мегардад. Яъне чашкҳои пеш, чашкҳои пеш. Яъне чӣ хеле ки дида истодаед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 50 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 700 01 25. Лада Самара солаш 99. Мани намуди берунаи мошин. Мана багажаш. Аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ду электропакет, коробкаш механик, CD плеер дорад. Пробегаш маълум не. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Ин калиташ стопсар будааст. Пробегаш 196 ҳазор километр. Мотор 1.5, инжектор, сӯзишворӣ газ бензин. Расходаш 10 та газда 7 та 105 та мегардад. Чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 30 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 795 00 99. ВАЗ 2107, солаш 2009. Дохили салон коробкаш механик, CD плеер дорад. Пробегаш 86 ҳазор километр. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 06, сӯзишворӣ газ бензин, газаш евро 4. Мотораш инжектор мебошад. Ако ин расходаш чандта газ киди? 90 та мегардад ако. 10 та газ киди 90 та мегаштааст. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 25 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 629 97 97. Opel Hatchback солаш 98. Мани намуди берунаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳам. Ин ду электропакет, коробкаш механик, CD плеер дорад. Пробегаш 166 ҳазор километр. Ин ҳолати салони қафои мошин. Люкам дорад. Мотор 1.6, сӯзишворӣ газ бензин. Расход чандта? Расход 90-та, 95-та. Расходаш 10-та газ ки 90-95-та мегардад. Ин чӣ хеле ки дидед соди чашкҳои пеш. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 42 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 918 77 70 07. Opel Zafira Elegance. Солаш 99. Мани намуди берунаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механик, мани сириплер дорад. Пробегаш 147 000 километр. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6, Ecotec, сӯзишворӣ газ бензин. Газаш Евро 4. Расход чандта? Расходаш 10-та газ киди 80-85-та мегардад. Мошин бозор ака? Ҳа, мошин бозор ТЖ. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Илёсо салом гӯед. Илёс салом ба Ақатаған. Илёс ба салом, мана Ақатаған гуфтасян, Қатаған. Ақатаған, мана. Нархи мошин 47 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 803 77 87. Opel Vectra солаш 95. Мани намуди берунаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот дидем. Дохили салон коробкаш механик, мана ин магнитофон дорад. Пробегаш 176 000 километр. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6, простой, сӯзишворӣ газ бензин. Газашам простой. Расход чандта газ? Расходаш 10-та газ ки 90 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 35 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 916 05 67.